Assalamu alaikum, подписчикои канали мо. Имрӯз аз канали Казан Теже барои мо ош омад, оши тоҷикӣ. Дӯстони азиз, тавре ҳамаи занҳои тоҷик ошро шумо пухта метавонед ва ҳоҷати сухан ҳам нест, яъне састафи онро. Вале ба ҳар ҳол дар бораи оши пухтаи Казан Теже барои шумо гап мезанам. Оши пухтаи Казан Теже аз чӣ иборат аст? Дида истодаед, яъне чун ҳар вақта гӯш, сабзӣ, пиёз, зира, мурч ва биринҷ. Вале тавре дида истодаем, Казан Теже пиёза бисёртар андохт. Яъне ҳар маҳал ҳар хел ош мепазанд. Маҳали масалан мавзеи шаҳри Кулоб дигар хел, ғар масалан Ваҳдат ва дигару дигар. Пешакӣ биринҷро дар об тар мекунад. Масалан, ман биринҷро дар об тар мекунам. Ана нигоҳ кунед. Яъне тарзи ошпазӣ, ҳар нафар кадбоно, нозукиҳои он, сиру асрори ошпазӣ фарқ карда нестад. Давоми роликро тамошо кунед, дӯстони азиз, ба ошпазӣ Казан Теже шумо баҳо диҳед. Ва баҳои худро дар коментария нависед. Бо мо бошед, Худованд нигаҳбонатон. Мо рецептҳои шумо подписчикоро низ интизорем.